Мегӯм, шумо 35 нафар дар Нижний Новгороден? Дар конца Нижний Новгород, между Чебоксар и Нижний Новгород. Фаҳмо, ака. Метуни ягон продуктамон биёре ба инҷара хотя бы? Ма қатъи группамон оли маслиҳат мекунем, обязательно шуморо ёрдам мекунем. Бародар, даҳам одам ҳами гапора задесте. Кун, бародар, шумо ҳами даҳам одам ҳами гапора задесте, ягон чи нест. Бовар мекунӣ, ба вегаҳ 12 тухм дорем, бовар мекунӣ, бародар? Ва заному қасам бихӯрем, баъд бовар муменеала, бародар. Не, мо дар кор неста қасам хӯрдан. Мо, алҳамдулилла, уже қариб, агар дурӯғ нашава, ягон 6000 оилара қариб ёрдам кардем, зиёдати. Мо группаем, группа «Помощь мигрантам». Шуморо ки видео кард, ма ошаку намедонам, лекин мо, алҳамдулилла, ёрдам кардесем, ёрдами худмонро мардум дарасондем. Э, бародар, ямайдаг раҳм кунед, ба номи Аллоҳ, хӯрданӣ надорем. Э, бачаҳо, ба номи Аллоҳ, ма зур омадем, бачаҳо. Ӯ рӯз рафта як велосипед дидан ован, ба номи Аллоҳ, тирма омедам. Фаҳмидӣ, бародар? Як майдаг раҳм кунед, ба худо, ба номи Аллоҳ. Ту даҳам, 12-ҳам одаме ки фан мена, ман ак намедонам, ту фан мени, намени, бародар, ягон дастгирӣ нестак. Ба худо, моро зур омадем, мефаҳмӣ, бародар? Акаҷон, ҳамин шумо дар телефонтон Ватсапай, Вайберай, дар ҳамин номер дорен? Телефони простое, бародар, телефони простой. Телефонҳои даҳазора ҳазор сумӣ фурӯхтем, бовар менӣ? Я баша, сабр ка, ака, ма шуморо ёрдам мекунем, шумо хи гиря накунем, ака. Бародар, моро зур мо пагаи натунистем ягон чи хӯрдае, бародар. Ман мардакам, ҳам мардинара то зур ная, ягон кор намекунам, фаҳмидӣ? Моқа кончини нестам, ки ман Ака, ма фаҳмидум. Тоҷикои мо фан мелан, 3 миллион ҳами нав додан, ягон кас як ҳазор сума даже моро чӣ накард, фаҳмидӣ, бародар? Бародарҷон, шумо адрестона хотя бы мада пурра роҳӣ карда метавонед дар смс? Ай, намедонам, оли дар кор шума, ман шотут мегузаронам, агар пул надошта бошӣ. Эоз ягон смс, ягон Ватсап дорад ё чӣ мекунем, роид мекунем. Бародарҷони азиз, ами агар шуморо 300 кас фиреб карда боша, ами 301-ум одамаш ма бошум, ман ёрдамтон мекунем, иншаалло, ака. Ба номи Алло, дина бачаҳоёш рафтан, дуздӣ кан, велосипед ован, якам ора қапаку меояд пушти як одам, ҳамаи моро бара маҳкам мена, фаҳмидӣ, бародар? Бале, мефаҳмам, ака, 100% шуморо мефаҳмам, акаҷон. Намондан зур шумо ки ами кора кестам, пагаи шир як тавақ кардан ба 35 каса чӣ мераса, изо мекаши сари дусторхун брай. Субҳаналло. Акаҷон, номтон кия, акаҷон? Дурӯғгӯ, гӯш кун, бародар, дурӯғгӯ, занам се талоқ, қасам. Э, нах, қасаме бача, Рамазон да ман бовар накардеста бошум, телефонро мекушим, ака. Э, бародар, ака. Лаба. Аз 35 нафар хотя бы як кас Ватсап дора? Ба номи Аллоҳ, телефонҳоро фурӯхтем, бародар. Ҳоле мо дорем, таги қади кӯча надора, ҳамаш тарика паси телефоношна бечора фурӯхтан. Панкестан ки дар ҷангале нагуфтестан, хунагиошна ки гишнаем, фаҳмидӣ? Ақаллан, акаҷон, акаҷон, ами мо ҳозир просто раҳ дар рафтаистам, ами смс қати ҳамин телефонои худ, ҳамин номер, ҳоли ма баланс мепартом, сум мегзаронам, та дар ҳамин номер ма дар смс қати роҳӣ кун, адрестон куҷо дай, шуморо продукта меоран, ака. Ҳалиш гап нест, бародар. Оз мо ягон як телефон бародара кублем, шава симкартара мезанем, Ватсап ям занг мезанем. Майла, акаҷон, як ами як кас қати, як ватсапдорш қати мара адрес бинависен, адрестон куҷо ай бинависен, тамом, акаҷон. Ҳалиш гап нест. Тоҷико азоб кашидестан, дар кӯча мондаву боз мурдестан. Фурудгоҳи Москваву Душанбера бин, тоҷик бача мурдай, мурдаша бурдестан. Очам занг задай: «Алло, бачаҷон, созӣ? Бача, мамуҷан накунӣ духтарбозӣ, як бурдаи нон биёву мастум розӣ. Оча, қарз мекунам, хона меравим мӯзӣ». Оча, куҷоӣ? Бачаира дурта бинӣ, хези биёӣ, и бачаи зурта бинӣ, и бачаира дури ту шидаи дигаре. Ой, бачаи зурта бинӣ, месӯза ҷигар.